марҳамат бо нигоҳ кунед, не хеле пушнам ҳастанд. Баъзеи пушро калимаҳо фасон-фасони рӯшан не хеле аст. Боз ма худам заказома қабул кардагим. Наси бози дастафгорро мебарам беҷам. Шумо асос заказ кунед, дастафга любой ҷо мегирад. Заказои худ ман бози ода мебарам, дастафга мекунем. Барои шумо алфаи заказ кардан нависед, занг занед, бори любой ҷо истифода мекунед. Қимати фасон-фасон ҳастанд. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран. Барои одамое ки пӯи доранд, мақсад бисёр мегиранд, шумо нависед, мо бисёртар чанд қа бисёр гиред, ҳама хушрӯ нархи хушрӯда мушовара мекунем. Ҳамин 50 та 100 та гиред, нарх бо хушрӯтар мешавад. Баъзе бехушрӯ. Доставка любой ҷо дорем. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Барои заказ кардан мода нависем. Салому алайкум ба ҳама. Агар шумо мехоҳед даромади иловагӣ дошта бошен ва хона ё дар вақти холигӣ, мақсади бекоритон сум кор карда даромади иловагӣ дошта бошед, ман барои шумо як пешниҳоди хуб дорам. Барои аз хона кор мекунад ва кори асосӣ барои занако ҳаста, ба шумо пешниҳод мекунем, я марҳамат кунед, номеромон дар рӯи экран я нависед. Ин кор асос барои ҳамаи одамое ки ай хона кор мекунанд, мақсад занако, студентҳо, ҳамаи намуд одамое ки шароити ба берун баромада кор карда надоранд. Шумо агар ки мефоратон ҳамаи корро ёд бигирен, дар ватсапи мо нависед, номеромон дар рӯи экран. 100% занако қати кор мекунед, ҳамаи чиза аввал то охира шумо нишон медиҳем. Дар бораи кор пурра фаҳмидан дар ватсапи мо нависед, номеромон дар рӯи экран. Любое время ҷавоб медиҳем. Марҳамат. Салому алайкум ба ҳама одамое ки моро тамошо мекунад. Ина нигоҳ кунед. 8-ум сектор меоед. Ина заи бола нишонтон медиҳам. Рости ошхона 8-ум сектор, ай тарафи пажарка нахер меоен. Магазин нигоҳ мекунед, магазини 43. Магазини 43 нигоҳ мекунед, нахер нигоҳ кунед. Полностью задаги фасонад. Нарх 50 сомонӣ, ай пеш меоед бо нарх дига арзонтар мешавад. Ина нигоҳ кунед. Баъзе материалҳо ҳама поплина. Нигоҳ кунед, поплина баъзе фасон. 3 метра кадаги ҳама чиз тайёра, санги 7 санга задаги бо иҷоди серамуд материали дигарам дорад. Аз шаяла нишон медиҳам. Ина нигоҳ кунед. Баъзе фасон ҳамаи намуд расветко ҳаст. Расветкоро бинед. Доставка любой ҷо мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран. Хеле ай тарафи пажарка меоен. Сектори 8 номери магазина нишонтон додам. Ина нигоҳ кунед. Тамоми намуди чиз дорад. Либосура бинед. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экранира бинед. Баъзе фасон доставка любой ҷо мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Нигоҳ кунед, ҳамаи расветкош ҳаста, ҳамаш 7 санга задаги. Серсанги хушрӯ. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран. Нигоҳ кунед. Ай мадилакушон гарани бисёр. Хулоси гап не хеле меоен ай тарафи пажарка, сектори 8, ай тарафи дарвозаи пажарка медорем. Магазини рақами 43 меоен. Тамоми чиз намуди чиз дорад. Ина итальянка 130-140 сум ҳам ҳаста. Тамоми намудиш ҳастанд. Арнатони бесангшам ёфт мекунем. Арзон нархи дастрас қати мекунем. Поплинои тозаанд. Ина ё итальянка, ҳама ё итальянка. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран. Я нависен, занг занед, ай бори любой ҷо доставка мекунем. Ина нигоҳ кунед. Цветои баъзебшам ҳастанд. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран.